ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Нокаут.tg қарор доред ва мо имрӯзоид як ҳодисаи даҳшатовар ки ба Нурулло Алиев рух додааст гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур ишта лайка нокаут кунед, мо бошад видеороликро оғоз мекунем. Даррен Тил ва Зубайра Тухугов UFC-ро тарк карданд. Ҳар дуи ҷанговарон аз шартнома озод карда шуданд. Сабаби тарк кардани UFC ҳоло маълум нест. набарди Фаридун Одилов бар зидди Вагнер дар турнири ACA 151 баргузор намегардад. Сабаби баргузор нагардидани ин муҳориба ин ба бемории коронавирус дучор шудани Вагнер мебошад. Ба наздикӣ мо рақиби нави Фаридунро хоҳем фаҳмид. хотиррасон мекунам ки набарди Фаридун набарди рейтингӣ дар вазни нивазнин мешавад ва дар ҳоли ғалаба ҷанговари мо дар Гран-при ACA дар вазни миёна баромад мекунад. ба муҳорибаи Хилмани тоҷик 2 рӯз дигар мондааст. айни ҳол Муҳаммад дар марҳилаи вазнпартоӣ қарор дорад. дар ин бора ба наздикӣ промои беҳтарини тоҷикӣ ба шумо пешкаш мегардад. бинобар аз ҳамин хотир зангулачаро гирён карданро фаромӯш насозед. хуб, акнун мегузарем ба хабари асосии видео. дар амрико ҳама чизҳои Нурулло Алиевро аз мошин дуздиданд. инчунин либосҳои аз тарафи UFC додашударо низ. дар ин бора худи ҷанговар хабар дод. ба ҳама салом, мо дар UFC раша қарор дорем. шукр ки ба ман ҷуздони нав доданд, чунки 2 рӯз пеш маро ғорат карданд. аз мошин ҳама чизҳоро дуздиданд, ҳама либосҳоямро дуздиданд. ҳозир ман бо ан ҳамин либосҳо мондам, гуфт Нурулло Алиев. албатта ин ҳодисаи даҳшатовар аст дӯстон, аммо дар амрико ғоратгарӣ ин кори муқаррарӣ аст, чунки дар амрико на танҳо ғоратгарӣ, балки куштор низ рух медиҳад. аз ҳамин хотир ба Нурулло чӣ гуфтаниям? асос ба саломатӣ ту ягон зараре нарасонданд. дигар чизу ашё муҳим нест. шумо оиди ин кор чӣ фикр доред дӯстон? дар зери видео ҳатман фикратонро нависед. ба шабакаи мо обуна шуданро фаромӯш насозед, чунки ҳамеша хабарҳои ҷолибро аз ҷаҳони MMA мо ба шумо мерасонем. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. то видеоролики навбатӣ дар паноҳи худо. سلام شفا با کل کسلا ای به شهران سلام در غم مردک تسلا